ассалому алейкум бинандагони азиз. бале барномаи дастархон аст. ин лаҳза манзури шумо. имрӯз мо бо даъвати кадбонуҳои маҳаллии Разоқи шаҳри Хуҷанд ба ин маҳалла омадем ва ҳамроҳи ин кадбонуҳо як таоми миллӣ бо номи шавламушакро омода мекунем. ва имрӯз моро ба чойхонаи миллии Сари Санг даъват карданд, ки ин чойхона бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифт ва ҳоло ҳамроҳ медароем ва ошно мегардем. номгӯи таомҳои миллии тоҷикон бениҳоят зиёд аст ва вобаста ба минтақаҳо кадбонуҳо таомҳои миллиро бо маҳорат тайёр мекунанд ва имрӯз тавре гуфтем мо меҳмони кадбонуҳои маҳаллаи Разоқи шаҳри Хуҷанд ҳастем ва як нави таоми миллии тоҷикӣ бо номи шавламушакро гуфтем омода мекунем ва ин таоми миллӣ дар дигар минтақаҳо низ омода карда мешавад ва кадбонуҳои азиз мегуфтед ки барои ин нави таом яъне шавламушак кадом маҳсулотҳо ба мо лозиманд? Моҷидахони азиз, пеш аз ҳама ба ин маҳаллаи Разоқ хушомадитон мегӯям. имрӯз як беҳтарин рӯз аст барои хотири мо занҳо. Барои омода кардани ин хӯроки миллӣ пеш аз ҳама ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки нобаста аз оне ки кадом хӯрок набошад, агар барои ҳамин хӯрок пеш аз ҳама якум маҳсулот ин бояд ки меҳру муҳаббат бошад барои хотири омода кардани ҳамин хӯрок. Дигар дастро тоза карда, сарҳомонро бояд ки баста барои омода ва ороста кардани дастурхони хӯрокони миллии мо бояд тайёрӣ пеш аз ҳама дида бошем. яъне ки барои ин омодаи хӯрок аввалан равған барои мо лозим аст. аз сабзавотҳо бошад пиёз, сабзӣ, метавонем ки картошка андозем, шалғам ҳатто мумкин аст. давраҳои пеш албатта барои ин хӯрок биҳӣ ҳам меандохтанд. ва дигар мана аз намуди маҳсулотҳои гӯштӣ бошад кадом хӯрок ба ки мо як устухон меандозем, чихеле ки мегӯянд илик, ин маззаи хӯрока тамоман бо дигар мекунад. барои ин мо инҷа мана як илик овардем ва гӯшти қоқ, равғани думба ва аз он ҷумла маҳсулоти гӯшт. ва дигар мана мош, лӯбиё, биринҷ ки ҳамаи ҳамин маҳсулоти хӯрокии шавламушак мебошад. бисёр хуб. таоми шавламушак бо донагиҳо омода мешавад ва мо медонем ки донагиҳо бениҳоят ғизонокияшон баланд аст ва як худи лӯбиёро мегӯянд ки агар дар таом лӯбиё бошад ҳоҷат ба ҳамроҳ кардани гӯшт нест, зеро калоренокӣ яъне ғизонокии он бо гӯшт баробар аст. марҳамат, корро аз чӣ оғоз мекунем? аз тоза кардани маҳсулотҳои сабзавотӣ пеш аз ҳама мо тоза мекунем. бинандаои азиз, имрӯз 3 кадбонуҳо ҳастанд, ҳоҷат ба ман нест, зеро ин кадбонуҳо бениҳоят кадбонуҳои бо маҳорат ҳастанд ва худашон гуфтанд ки омода мекунанд. марҳамат. имрӯз ин хӯрокое ки мо тайёр мекунем, моҷидахон, хӯроки ҳам барои истеъмоли хӯроки давоми рӯз мешавад ва ҳам барои хӯроки шом хӯрдан мумкин аст. чихеле ки мегӯянд ки ҳамин хӯроки шавламушак дар хунукишам бомазза аст. ҳоҷати гарм карда хӯрдан нест, ҳамин дар хунукӣ ҳам вақте ки ве истеъмол мекунед боз як маззаи дигар пайдо мекунад. ва мегӯянд ки агар сабзияш бисёр бошад боз ҳам бомаззатар мешавад. имрӯз ин маҳсулотҳое ки мана инҷа мо шалғам, картошка барои ин хӯрок зам мекунем.
باز هم مزه دیگر میدید که چون خودتون گفته گذاشتید هر یک نوع محصولات یک مزه خودش دارد لذت خودش دارد همین تمامی شاول موشک رو در دیگر منطقه ها هم آماده میکنند و بیشتر اون رو مشاول هم میگویند. بله اگر مشاهده کرده باشید از بس که شهر خوجند ناحیه بابا جان غفورов و شهر بوستان و گلستان با هم نزدیک هستند. بله بیشتر در این منطقه ها اون رو شاول موشک میگویند. من در یاد دارم که ماجده خان هم بیبی کلونی من همه این نمودی خوراک از اون جمله همین آشی پلاو همین شاول موشک شاوله قوقین همین چیزها را حرکت میکردن که در آشتان پزن که باز اون منزه باز هم منزه دیگر پیدا میکند. اصلا خوراکی در علاوه پخته شدگی تماما مزه دیگر دارد. بله. مخصوصا با هیزمی زردآلو. بله. درست. ما محصولات ها رو از پوستش تازه کردیم. پیش از ریزه کردن یعنی همین سبزی و پیاز و کارتوشکا ما باید که یک بار شسته تازه کرده بعد برای ریزه کردن آماده کرده باشیم. مرحمت زیبی جان همین محصولات ها رو یک شسته می آمدید. سبزی‌ها رو شسته آمدند. ما سبزی ها رو چخیل ریزه میکنیم؟ مثالی برای آش ریزه میکنیم. انا خلاک حالت ما باید که سبزی‌ها ریزه کرده باشیم. از اون جمله من پیاز، لیکن شلغم و کارتوشکا در همه حالتی بوتونیش میاندازیم برای که تیت نشود. مرحمت برای ریزه کردن سبزی برای پیاز. اصلا بیشتری محصولاتی که در من آشی شاول موشک و هم آشی پلو استفاده میبرند قریب که یخیل است. زیربکش هم همین خیلی یخیل است. در بعضی حالت به همین شاول موشک کارتوشکا همراه نمیکنند. مثلا وقتی که سری دیگ بمیرید بعضا حالت میشد که همون فرصت در خانه‌تون گوشت نیست است. این هم یک غذای بلند دارد. کارتوشکا هم میتوانیم که به جای گوشت همین شلغم کارتوشکا رو انداخته بازم خوراک رو مزه دیگر پیدا میکند وقتی که همین محصولات های ما باز ضم میکنیم. یعنی که گوشت نیست خوراک کرده نمیشود گفته هم نمیتوانیم. میتوانیم برای پیشبرد زندگی خودمون برای که همون شب فراوانی روزگار برای که همون شب خاندان ما فرزند و پیوندان ما به خوراک نمانند همین محصولات های انداخته هم خوراک تیار کرده می شود. اصلا میگویند که چگونه آماده شدن طعام به مهارت کدبانو وابسته است. به اون بانویی که سری آتشدان میرود و سری دیگ رفته آماده میکند. ماجده خان وقتی که هر یک زن هر یک عروس برای تیار کردن کدام خوراکی نباشد به آشخانه وارد میشد برای بودن نبودن یگان محصول ما نباید که تنقیصی کشته باشیم. چخیلی که در همه برآمدهاشون سرور دولت محترم جناب عالی گفته میگذارند از یک نمود آرد ما چندین خیل نمود خوراکی تیار کرده میتوانیم. وقتی که مثلا همین آشخانه میدروید میبینید که یا سبزیتون نیست است یا که کارتوشکا نیست یا که محصولات غذایی گوشت نیست است ما
наметавонем гуфта ки имрӯз гӯштам нест ё ки сабзим нест ё картошкам нест, ман хӯрок тайёр намекунам. ин ҳолат ба маслан имрӯз як давру замоне шудааст ки ҷавонон дарав аз кӯча аз ошхонаҳо хӯроки тайёрие гирифта мебиёранд, лекин ин як хатогии мо аст, хатогии мо занҳо аст. ин ҳам ба киссаи мо зарар мебиёрад, ҳам маҳсулоте ки дар кӯча тайёр мешавад на он қадар маззае ки хӯрока дар хона тайёр мекунед чунин мазза дорад. маслан аз вақте ки мана ягон намуди ҳамин маҳсулот дар хона нест, сабзӣ нест ё ки гӯшту ё картошка нест, метавонем ҳамон хӯроку мо дигараша тайёр карда бошем ки дар он ҳамин сабзию гӯшту маслан картошкаро истифода намебаранд. ин вобастагӣ дорад аз худи ҳар як зан, аз ҳар як зан, аз ҳар як арӯз вобастагӣ дорад. ва имрӯз мо шӯъбаи кор бо занон ва оила ки дар ҳаминҷа 22 маҳалла кору фаъолият мебарем, бисёр озмунҳо гузаронида истодаанд маҳз барои хотири анамин омода кардани хӯрокҳои миллӣ. бисёр чорабиниҳо шуда мегузарад, озмунҳо шуда мегузарад ки мо мана занҳо дар он ҷо барои омода карданаш ҳаракат мекунем ки ҷавонҳои арӯсҳои нав даъват карда бошем, то ки аз ҳамин омода кардани хӯрокҳои мо дида барои омодаи хонадони худашон таҷриба гиранд. ва имрӯз шукрона ки бисёр ҷавонон аз ҳамаи ин хӯрокҳои миллӣ истифода бурда истодаанд. инам як манфиат аст барои хонаи худашон, ҳам барои рӯзгорашон, ки мо аз ин хеле шод ҳастем. реза карда шудаи маҳсулотҳоро мо таоми шавламушакро барои чанд нафар омода мекунем? имрӯза хӯроки шавламушки мо барои 10 нафар омода карда мешавад. ногуфта намонад ки барои имрӯза хӯрок мо инҷо маҳсулотҳои сабзиро 1 килограмм, маҳсулоти пиёз бошад 300 грамм, инҷа ним кило мош, ним кило лӯбиё, ним килои дигар биринҷ ва мана 3 шалғаму 2 картошка ва аз он ҷумла маҳсулоти гӯштӣ истифода мебарем. маҳсулоти гӯштӣ мувофиқи таб? Мувофиқи таб, бале, мувофиқи таб. меравем сари оташтон? Бале. мавҷудахон мо барои андохтани хӯрок сари оштон омадем. мегӯянд ки озодагии занро пеш аз ҳама аз сари оштон маълум мекунанд. барои омода кардани хӯрок бояд аввал дегро тасфонд ва бо як дастпокун онро пок карда баъд равғанро меандозем. мо бо равғани растанӣ омода мекунем. бо равғани растанӣ омода мекунем. гӯшти гӯсфандро низ истифода мебарем, фақат ки дунбаашро. аввал пиёзро меандозем. аввал пиёзро меандозем. чихеле ки дар аввал гуфта гузаштем мавҷудахон, вақте ки сари дег омадӣ бояд ки фақат муҳаббатида сари ана ҳамин хӯрокат монда бошад, ки хӯрок маззаву лаззаи дигарро пайдо кунад. бале равғани мо доғ шуд, мо пиёзро меандозем. мавҷудахон то ҳамин сурх шудани андак ранги сурх андохтани пиёз
мо ана ҳамин маҳсулотҳои донагӣ яъне ки мошу биринҷи лӯбиёро як бор аз назар гузаронида онро аз чизҳои нодаркорӣ тоза мекунем барое ки вақти мо беҳуда наравад сари ҳамин оштон истода мо мана маҳсулоти мошро як бор аз назар мегузаронем. мо пиёзро мисли оши палов сурх мекунем. бале бале ва ҳар замон бояд кофта истодан дар кор аст ки то гирди пиёзҳое ки ба равған андохташудагӣ насӯзад сифати безеб нашавад. бале барои ин алови баланд лозим аст. мо имрӯз бо навдаи зардолу хӯроки худамои омода карда истодаем. Шавламоша худаш бомаза вақте ки бо анамин шохаҳои дарахти зардолу мепазӣ боз таъмаш дигар мешавад. бале мана пиёзи мо сурх шуд. акнун мо бо навбат гӯштҳоро меандозем. бо пиёз якҷоя мезирбонем. мо думбаи гӯсфандро ҳам андохтем, яъне равғани мо омехта шуд, омехта мешавад. бале сабзиро низ меандозем. мана мо картошкаю шалғамро низ меандозем. мешавад ки ҳамина вақти об андохтан картошкаро андохта бошем, лекин вақти зирбондан агар андозидагар ба худ маззаи равғанро мегирад, маззаи ин маҳсулотҳоро мегирад, боз бомаззатар мешавад. ман дар ёд дорам ки Мавҷудахон амин модаркалони ман мегуфтанд ки вақте ки ҳамин хӯроки ош шавламошак тайёр мекунӣ, вақти зирбондани сабзӣ камтар намак бояд чошид. барои сабзӣ тезтар мепизад. барои сабзӣ тезтар пухтанаш. дуруст. ва ҳам маззааш ҳам мебарояд. ана мо камтар намак мечошем. мана инҷа мо ҳамаи маҳсулотҳоро дар якҷоягӣ зирбондем. баъди ин мо ҳамин мошро низ шушта тоза карда баробари ана ҳамин маҳсулотҳо андаке мезирбонем барои тезтар омода шудани хӯроки мо. мошро бо лӯбиё якҷоя мекунем? бале моши лӯбиёҳони ҳамроҳ якҷоя мана мо мезирбонем. ҳоло хӯроки мо тайёр нашуда. Мавҷудахон бинед ки чӣ хел аллакай рангубор барои ҳусн пайдо кард барои худаш. маҳсулотҳо бениҳоят зебо, бӯяшам аллакай овард. Мавҷудахон ман дар ёд дорам ки вақте ки модари ман дар фасли зимистон ҳамин хӯроки шавламошакро дар оштон тайёр мекарданд, модаркалонам мегуфтанд ки даро рафта 2 ё 3 бурда нона гирифта қатъи ҳамун маҳсулотҳо зирбон равғана ба то омода шудани тамом. бале вақте ки мо ҳамин зирбонда мегирифтем, як пиёзчии реза карда болои нон ҳамроҳи анамин пиёз ноне ки ҳамин равған ба партифта гирифтагӣ мехӯрдем. бовар кунед тамоман маззаи дигар. имрӯз мо хостем ки нонреза намешавад? не ин мо махсус нона мо ҷои сахтараша интихоб кардем. бале
ана ҳамин нон маззаи ҳамаи маҳсулотҳое ки дар равған баромадагӣ ба худ меҷабад. бале. Не. ана акнун маҳсулотҳои мо ҳамаш тайёр шуд, зирбонда гирифтем. акнун навбати об. мо об меандозем, то ки моши мо барои кафидан тайёр шавад. бале. биёед обро резам. бале. бояд дар давоми 20-25 дақиқа ҳамин моши мо кафида барои навбати биринҷ мо бояд омодагӣ бенем. ин ноне ки мо дар равғани ана ҳамин зирбондан омода кардагӣ будем, ман ана бо пиёзаш бале истеъмол кунедон ки чӣ хел маззаи бомазза дорад. бинандаҳои азиз, аз ин нонҳо мечашем. бинем дар ҳақиқат бомазза аст. ҳамаи он мағзие ки дар маҳсулоти дег буд, бале ҳамаашро ҷабида гирифтааст. бале. элшерҷон, шуморо низ меҳмон мекунем. марҳамат. мана бинандаҳои азиз, дида истодем ки мошуи лӯбиё барои пухтан аллакай тайёр шуданд, яъне мегӯем ба қавле варам кардааст ва аллакай анамин маззаи мошу лӯбиё дар таом маълум шуд ва аз таъми хуши хӯрок дарак дода истодааст. камтари дигар монд ки мошу лӯбиё омода шавад. мош ва ҳам лӯбиё омода шуданд. акнун навбати биринҷ андохтан аст. пеш аз биринҷро андохтан мо ҳамин картошкаро аз даруни хӯрок мегирем, барое ки вақти биринҷро андохтан омехта нашуданаш, майда нашуданаш. бале то тоза шуданаш биринҷро бо навбат 3 бор ё 4 бор шуда тайёр мекунем. акнун навбати андохтани биринҷа аст. мо биринҷро ҳам меандозем. омехта мекунем. акнун омехта мекунем. ҳаминҷа ман дахони як гуфтаҳои хушдоманам ба ёдам расид. вақте ки мо ҳамин хӯроки ошро дар оштон тайёр мекардем, оши паловро, хушдоманам мегуфтанд ки якум боре ки ҳамин гурунҷро мешӯед, оби ҳамина гирифта монед. ҳайрон мешудам, мегуфтам барои чӣ? мегуфтанд ки вақте ки ош пухта расиду оша аз дег бардоштӣ, ҳамин якум оби гурунҷа дег андохта, дега ҳамин қади тоза мекунем. мегуфтанд деги шумо бо як ҷилоҳи дигар пайдо мекунад, яъне ки оби аввали тоза мекардааст. бисёр маслиҳати хуб. маслиҳати хуб барои кадбонҳо ҳам фикр мекунам. барои ҷавонон, барои наварӯсон бисёр маслиҳати хуб асту шуниданӣ. беёда намегӯянд ки бепир марав ки дар амони, ҳарчанд ки сикандари замони. аҷдахони азиз, кани як бор ҳамин хӯроки мо намакашро чашед, паст бошад ё ки баланд бошад, паст бошад, камтари дигар мо бояд ки намак андозем. хуб. намакаш паст. камтар бояд андозем, ҳамроҳ кунем. кифоягӣ мекунад ба фикрам. то тайёр шудани шавлам ошак 10 ё 15 дақиқаи дигар дар кор аст. то омода шуданаш инҷа бо мана занҳои дигар ҳастанд, барои омодагӣ хӯриш онҳо тайёрӣ мебинанд.
Маҷуда хон хӯроки мо омода шуд. Вай вай. Қадар хӯроки зебо шуд. Бале, бениҳоят. Намудаш зебо. Ман гуфта метавонам ки ҳоли начашида аллакай баҳояшро додам мумкин аст. Бале. Якум ки хӯроки мо дар алов тайёр шудагӣ. Дар оштон. Дар оштон. Оштони бобоиҳо мо. Аввал ана ҳамин стухони иликашро мебардорем. Акун табаққу доред. мегӯянд ки ҳамин хӯроки шавламошак ки аз донагиҳои гармӣ тайёр мешавад, хӯроки гармӣ ҳам мебошад. Бинандаи азиз, бубинед, шавламошак омода шуд. Бениҳоят бо як намуди зебо ва иштиҳоовар. Биёед. бинандаи азиз, ман имрӯз дар барномаи навбатии дастархон боз як таоми миллии тоҷикона бо номи шавламошакро омода кардем ва алҳол маззаашро мечашем. бениҳоят бомазза. барои иштирокашон ба ин кадбонҳо изҳори миннатдорӣ мекунем ва боварӣ дорем ки барои бинандагони азиз низ ин барнома писанд меояд. албатта мавҷудахон мо мухлиси ана ҳамин барномаи дастархон будем. саломат бошед. дар ин синну сол гарчанде ки мегӯянд ҳама кора аз уҳдаш бароям бо то чанд дараҷа синну сол кало мешавад боз кор ёд гирифтан мумкин аст. аз барномаи шумо бо чанд хӯрокҳое мо ёд гирифта будем ва имрӯз хушбахтона худамон иштирокчии ана ҳамин барномаи дастархон шудем. саломат бошед. ин дар оянда барои ҷавонон, барои навърӯисон бисёр як тавсифи хуб аст ки аз ин хӯрокҳои миллӣ албатта барои хотири аҳли оила омода карда бошанд. барои он хонадоне ки пирон ҳастанд ин як хӯроки беҳтарин собида мешавад барои онҳо. мо низ дар оянда умедвор ҳастем ки чунин барномаҳо зиёд бошад. мо ҳама тарафдори ин барномаҳо ҳастем. ташаккури миннатдории худамои барои шумо баён мекунем ки барои мо занҳо вақтитона дариғ надошта омада ҳамроҳи мо барои тайёр кардани хӯроки шавламошак саҳми худатонро гузарондед. саломат бошед. имрӯз мо аз маҳорати кадбонҳои шаҳри хуҷанд огаҳ гаштем. бинандагони гиромӣ, агар хоҳед ки таоми миллии минтақаи шумо низ мисли дигар таомҳо ҳамин тавр муаррифӣ гарданд, ба рақамҳое ки айни ҳол дар оинаи нилгуни худ мебинед ба мо занг занед. мо албатта барнома омода мекунем ва телевизиони вилояти суғд дар интернет фаъол аст. шумо барномаҳои моро ба шакли пурраш дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ютуб, фейсбук, инстаграм, тикток, телеграм метавонед тамошо кунед. бинандагони азиз, инҷо расидем ба анҷоми барнома. чун ҳамешагӣ як акси хотиравии барномаи моро ҷамъбаст мекунад. боқӣ тан сеҳату хона обод бошед.